барангезандаи бемориҳо дар табиат гуногунанд. онҳо метавонанд микроорганизмҳо, вирусҳо ва бактерияҳо бошанд, ки бо ҳар гуна роҳҳо ба буняи одамон ва ҳайвонот ворид мешаванд. бемориҳои сироятии шадиди роҳҳои нафас аз ҷумлаи он маризиҳое ҳастанд, ки ҳамасола сокинони зиёди сайёра ба он мубтало мегарданд. духтурон вирусҳои зукомро ба се намуд ҷудо мекунанд: А, Б ва С, ки дар дохили онҳо зергурӯҳҳои зиёде мавҷуданд. давомнокии ҳама гуна зуком 1.5-2 ҳафта аст. давраи барқароршавӣ аз сабаби астенияи шадид ба таъхир меафтад. вируси навъи А25 шакл дорад. ба ғайр аз одамон ба ҳайвоноти хонагӣ ва паррандаҳо сироят мекунад. маҳз ҳамин вирус эпидемияҳоро ба вуҷуд меорад, ки он дар як муддати кӯтоҳ нафарони зиёдеро фаро мегирад. вирусҳои навъи Б то андозае тағйир ёфта боиси афзоиши беморӣ дар дохили як кишвар мешаванд. аксар маврид дар як вақт бо эпидемияи вируси А. ин вирус танҳо барои одамон хатарнок аст. раванди паҳншавии зуком ташаккул наёфтани масунияти бадан бар зидди ин беморӣ аст. теъдоди беморон пас аз сироятёбии беш аз 5% аҳолӣ ба ҳадди эпидемия мерасад. эпидемияҳо то 30% аҳолиро дар бар мегиранд, ки нисфи онҳо кӯдакон мебошанд. ҳавои намнок, таъсири нокифояи офтоб, мавзеъҳои серодан ва шароити бади санитарӣ ба паҳншавии вирус мусоидат мекунанд. бемориҳои шадиди вирусии роҳҳои нафас як гурӯҳи калони бемориҳои шадиди вирусии роҳҳои нафасро дар бар мегирад. ба ин гурӯҳ бемориҳо дохил мешавад зуком, парагрипп, сирояти аденовирусӣ, синитсиалии респираторӣ, реовирусҳо ва риновирусҳо. мавсими ин беморӣ оғоз мешавад аз аввалҳои моҳи октябр то аввалҳои моҳи май. дар ҷаҳон аз ҳама бисёртар бемориҳои шадиди вирусии роҳҳои нафас ба қайд гирифта мешавад. ҳар як шахс дар як сол метавонад якчанд маротиба гирифтори ин беморӣ шавад. гузариши беморӣ яъне ки ҳавогӣ қатрагӣ мебошад, яъне ки аз вирус дар вақти атса задан, сулфа кардан, дар вақти гап задан дар муддати якчанд дақиқа дар ҳаво паҳн мешаванд. беморӣ оғоз мешавад, яъне ки шадид, якбора аз баландшавии ҳарорати бадан то 39-40 дараҷа, хунукхӯрӣ, сарчархзанӣ, беҳолӣ умум, дард дар буғумҳо, дард устуғонҳо, дарди сар дида мешавад. дар вақте агар дар кӯдак ё ки дар шахси калон ҳамин аломатҳои ҳамин беморӣ пайдо шавад, агар сари вақт ба духтур муроҷиат накунанд, метавонанд ки оризаҳои беморӣ яъне пайдо шавад. ин илтиёби шушҳо, яъне ки норасои кори нафас, метавонанд ки ба беморхона бистарӣ шаванд. зуком як бемории шадиди вирусии респираторӣ мебошад, ки тавассути вирусҳои зуком ба вуҷуд омадааст ва бо сабаби эҳтимолии вазнин гузаштани ҷараёни беморӣ дар байни сироятҳои шадиди вирусии роҳҳои нафас дар одамон фарқ мекунад. он метавонад ҳам дар шакли сирояти роҳҳои болоии нафаскашӣ ва ҳам дар шакли сирояти роҳҳои поёнии нафас пайдо шавад. барои аксари одамон нишонаҳои зуком дар давоми як ҳафта бе ёрии тиббӣ аз байн мераванд. тибқи ҳисоботҳои ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ, эпидемияҳои ҳарсолаи зуком боиси бемории шадиди 350 миллион ва марги 290-650 ҳазор нафар мешаванд. нишонаҳои зуком ба дигар сироятҳои шадиди вирусии респираторӣ шабоҳат доранд. бинобар ин беморӣ бо истифода аз санҷишҳои лабораторӣ муайян карда мешавад. дар ҳолатҳои гумонбар шудан ба он бояд ташхиси амиқ гузаронида шуда табобати лозима ба роҳ монда шавад. бино ба иттилои табибон ба ин беморӣ бештар кӯдакон гирифтор мешаванд. дар минтақаи мо, дар амин ҷумҳурии мо зукоми намуди А, Б ва ғайраҳо ба назар меояд, мушоҳида мешавад. дар синни хурдӣ бештар вомехӯранд, дар синни то мактабӣ ва мактабӣ бисёртар вомехӯранд. дар хунукӣ бисёртар кӯдакон мегарданд, аз ниқобҳо истифода намебаранд, аз нӯшокиҳои хунук истифода мебаранд, либосҳои гарм шояд намепӯшанд дар набудани падар модарошон, гигиенаи шахсиро риоя намекунанд. аз ҳамин сабаб дар ҳамин сабаб кӯдакҳои то мактабӣ
бисёртар барои ин беморӣ гирифтор мешаванд. дар кӯдакон авҷи бемории зуком дар синни 3 то 14 солагӣ мушоҳида гардида, онҳо назар ба калонсолон 3 маротиба бештар бемор мешаванд. аз сабаби номукаммал будани системаи иммунӣ, ҳассосият ба вируси зуком дар кӯдакон нисбат ба калонсолон 4 маротиба зиёдтар аст. барои кӯдакон зуком бо имкони пайдо шудани оризаҳояш хатарнок аст. заифшавии бадан ва паст шудани масунияти он бошад, ба авҷ гирифтани бемориҳои музмин мусоидат мекунад. аслан ба ин беморӣ кӯдакон дучор мешаванд. давраи ниҳонии ин беморӣ аз 2 соат то 3-4 рӯз давом мешавад. дар кӯдакон бошад бештар, яъне ки бехобӣ, безобитагӣ, дилбезорӣ, қайдкунӣ, дарди сар. аслан кӯдакон аз дард дар пешонӣ, дар қисми чакаи сар шикоят мекунанд. агар беморӣ дар шакли вазнин гузарад, хуншорӣ аз бинӣ дида мешавад, яъне ки ихтилоҷҳо пайдо мешавад ва аломатҳои яъне ки менингиалӣ дида мешавад. ҳангоми зуком бемориҳои музмини мавҷуда вазнин мешаванд. илова бар ин беморӣ дорои рӯйхати васеъи мушкилоти эҳтимолӣ мебошад. барои рафъи оризаҳои имконпазир, саривақт пешгирии зуком ва табобати дурусти худи беморӣ муҳим аст. аммо дар бисёр ҳолат волидайн дар вақти пайдо шудани нишонаҳои маризии сироятёбии шадиди роҳҳои нафас дар кӯдакон ба он аҳамияти ҷиддӣ намедиҳанд, ки ин метавонад паёмадҳои ногувор дошта бошад. зеро дар ҳоле ки ин гурӯҳи бемориҳо саривақт табобат карда нашаванд, имкони расидани зарари зиёд ба организми кӯдак афзоиш меёбад. бо омадани фаслҳои тирамоҳ ва зимистон як қатор бемориҳои шадиди роҳҳои болои нафас ки зиёд мегардад ва имрӯзҳо дар байни беморон дар муассисаи беморхонаи сиҳатии кӯдакона бемориҳои шадиди роҳҳои болои нафас ки ҷои муайянро ки ишғол менамояд ва имрӯзҳо дар байни кӯдакон дар муассисаи мо низ бемориҳои шадиди роҳҳои нафас мавҷуд мебошад ва ин кӯдакон метавонанд дар ҳолатҳои гуногун ки ба мо дастрас менамоянд. ҳастанд ашхосоне ки новобаста аз саломатии кӯдакони худ метавонанд ки кӯдаконашонро дар якум дуюм шабонарӯзи беморӣ ки муроҷиат намоянд ва он беморон метавонанд ки ба зудӣ аз ин беморӣ ки сиҳат ёбанд. баъзе ашхосоне ҳастанд ки модарон нисбати кӯдакони худ ки бепарвогӣ ки зоҳир менамоянд ва худсарона дар хонаҳо табобат мекунанд ва ҳангоми пайдо шудани оризаҳои ин беморӣ сипас ки ба муассисаҳои табобатӣ ки муроҷиат менамоянд ва аллакай дар он ашхосон оризаҳои беморӣ мавҷуд мебошад ва каме табобати он низ ки дуру дароз ки давом мекунад. бинобар ин аз модарон ки хоҳиш карда мешавад ҳангоми гирифтор шудан ба бемориҳои шадиди роҳҳои нафас дар мадди аввал хуб мешавад ки худро изолятсия кунанд, яъне худро дар як хона нигоҳ доранд, зеро ки чӣ хеле гуфтем тавассути ҳавогию қатрагӣ ин беморӣ паҳн мешавад ва баъзе аз модарони мо ҳангоми гирифтор шудан ба беморони шадиди роҳҳои болои нафас новобаста аз худашон ё ки фарзанданашон кӯдаконашонро ё худашон дар ҷойҳои ҷамъиятӣ яъне гаштугузор менамоянд ва боиси зиёд гаштани ин беморӣ мегардад. ва хуб мешуд ки модарон ҳангоми гирифтор шудани бемориҳои шадиди болои роҳҳои нафас худдорӣ намоянд ва ба табибони оилавӣ муроҷиат намоянд ва саривақт ки ба муассисаҳои табобатӣ ки ҳозир намоянд, зеро ки метавонад оризаҳои ин беморӣ пайдо шавад ва боиси душвор гардидани табобати ин беморӣ шавад. зуком махсусан барои кӯдакони то 5 сола хатарнок аст. дар ин гурӯҳи беморони хурдсол паёмадҳои вазнин то ба 80-90% мерасад. айни замон дар беморхонаи клиникии шаҳрии бемориҳои сироятии кӯдакона хурдсолон бо нишонаҳои бемориҳои сирояти шадиди вирусии роҳҳои нафас табобат мегиранд. бештари маризон дар ҳолати вазнин ба ин беморхона оварда шудаанд. ин бемор Фаридуни Сафаралӣ 4 сола муддати 6 рӯз аст ки дар беморхона
در شعبه چهارم بستری می باشد تو تشخیص شدید راههای نفس برانکیت شدید. این کودک در خانه مدتی 4 روز بیمار بود، یعنی که بیمارش آغاز می شود بیماریش یک باره از بلندشوی حرارت بدن و درد سر، دلبیزوری قید کنی، بیخوری، بیمداری وقتی در خانه طبابت میکند در نزد دکتری اویلوی از سببی که در حالتش بهبودی نشدن و بیمارخانه ما بستری کرده شده است و حالتش وقتی واردات وزنی بود، یعنی وزنی حالتش حسابی نشانه های زهرالودی بدن و علائم زکامی به حال بیمدار بود، یعنی که سلفه داشت، سلفه نمناک. امروز بعد طبابت های در مدت 6 روز امروز حالتش بهتر هست، یعنی که در وقت معاینه یعنی که حرارت بلندی ندارد. در امروز اشتیاقش پیدا شده است، سلفهش در ششاش، نفسی دروشش خیروس ها شنیده نمی شوند. طبابت یکم شوکی زیاد و نمودهای ضد ویروسی طبابت میگیرد و امروز حالتش خیلی خوب است. بهبودی هستم؟ در حالتش بهبودی است. برای همون از والدین محترم خواهش میکردم که در وقتی در کودکشان همین علامت های این بیماری رو مشاهده کنند، یعنی که سری وقت باید که به دکترهای اولوی مراجعت نمایند تا اینکه که سری وقت طبابت درست گیرند و با عریضه ها به بیمارخانه بستری نشوند. متخصصان زکام را با 4 گروه جدا کردند: سبک، حالت میانه، وزنین و کیپرتوکسیکی. در حالت چهارمی آن نورساگی شدید راهی نفس و آسیب یافتن وظیفه‌های گرده یا جگر به عمل می‌آید. برای پیشگیری مبتلا شوی به این بیماری‌ها و یا سبک گذراندن آنها، طبیبان چند عامل مهم را پیشنهاد می‌کنند. از جمله امگذرانی بر ضد بیماری‌های سیرایتی شدید ویروسی راه‌های نفس یکی از اصول‌های کم کردن پهن‌شوی این گروه بیماری‌ها به حساب می‌رود. طبق توصیه سازمان عمومی جهانی تندرستی، مؤثرترین وسیله ضد زکام این امگذرانی است، زیرا محض واکسن از آن نوع‌های ویروس زکام که در این موسم اپیدمیولوژی فعال هستند، ارگانیسم انسان را محافظت می‌کند. جاری کردن واکسن به بدن باعث از بین رفتن بیماری شده نمی‌تواند، اما با تولید آنتی‌تل‌های محافظتی آن سیستم مسئولیت را برای مبارزه با سرایت تحریک می‌دهد. ثمرانوکی امگذرانی بر ضد زکام نسبت به همه اصول‌های دیگری پیشگیری بلندتر شماریده می‌شود. امگذرانی برای همه گروه‌های اهالی توصیه داده می‌شود، اما آن مخصوصاً برای کودکان از 6 ماه بالا، آدمان گرفتار بیماری‌های مزمن، زنان حامله، اینچنین آدمان گروه خوف کسبی، کارمندان طب، معلمان، دانشجویان، کارمندان ساحه خدمت‌رسانی و نقلیات توصیه داده می‌شود. پیش از واکسن معاینه دکتر حتمی است. برای گرفتن واکسن بر ضد زکام یک چند ضدیت‌ها وجود دارند. واکسن زکام نباید در شرایط شدید تب لرزه، هنگام شدت یافتن بیماری‌های مزمن، حساسیت بدن به سفیده تخم گذرانیده شود. پس از امگذرانی هم هر یک نفر باید چاره‌های دیگری پیشگیری این بیماری‌ها را رعایت نماید. راه‌های پیشگیری بیماری شدید راه‌های نفس در مد اول این استفاده بردن از نقاب‌های یک‌کرته میباشد، زیرا که این بیماری توسط هواگیر و قطرگی پهن میشود و هنگام گرفتار شدن به بیماری شدید راه‌های نفس خودداری نمودن نیز شخص، یعنی که بعد جاهای جمعیتی، یعنی که سیر و گشت کردن
манъ мебошад, зеро ки метавонад ки ба дигар беморон ба дигар ашхосон ин бемориро паҳн кунад. Ҳангоми гирифтор шудан ба бемориҳои шадиди роҳҳои нафас хуб мешуд ки ҳамун утоқро зуд ки ҳавояшро иваз кунанд ва тамиз гардонидани ҳамун утоқ ки қобили таваҷҷӯҳ мебошад ва худдорӣ намоянд кӯдаконро аз сайру гашт дар ҳавои хунук, зеро ки дар кӯдакон роҳҳои болои нафаси кӯдаконе ки пурра инкишоф наёфтааст метавонанд ки зудтар ба гирифторшавии ин беморие ки сар зананд. Ва инчунин барои шаҳрвандони кишвари азизам мо гуфтанӣ ҳастем ки имрӯзҳо кишвари азизи мо пур аз меваҷудҳои тару тоза иборат мебошанд. Хуб мешуд ки дар фасли тирамоҳ дар баъзе кӯдакон норасогии витаминҳо мушоҳида мешавад ва хуб мешуд ки аз витаминҳои тару тозаи кишвари худамон истифода баранд ва обҳоеро истифода баранд ки обҳоро бештар ки тавассути ҷӯшонида пас истифода баранд. ба волидайн тавсия дода мешавад ки бачаҳои беморро дар ҳеҷ сурат ба боғча, мактаб, чорабиниҳои маданӣ ва ҷойҳои ҷамъиятӣ нафиристанд. инчунин ҳангоми зуком реҷаи хобро риоя кардан бениҳоят муҳим аст, зеро дар ҷараёни беморӣ сарборӣ ба дилу рагҳо, масунiyat ва дигар системаҳои бадан меафзояд. худтабобаткунии ин бемориҳо қобили қабул нест, чунки маҳз табиб бояд ташхис гузошта табобати заруриро ки ба ҳолати бемор ва синну соли он мувофиқ аст таъин кунад. риояи қоидаҳои беҳдоштӣ метавонад моро аз ҳар гуна касалиҳо эмин нигоҳ дорад. бинобар ин барои солимии худ ва атрофиён бетараф набошед.